салом алейкум дӯстони гиромӣ. Дар навори омӯзишии имрӯза мо кор бо захираи интернетии ThinkLink-ро меомӯзем. Ин захира барои сохтани аксҳои интерактивӣ ба мо ёрӣ мерасонад. Яъне чунин аксҳое ки ба ини он қисмати он агар бо мушак нохун занем, ягон маълумоти иловагӣ пайдо мешавад аз қабили акс, аз қабили видео ё ин ки ягон маълумоти дигар. Пеш аз ҳама ба сомонаи ThinkLink дар браузери худ мегузарем. thinklink.com ин аст суроғаи ин сомона. Барои оғози кор мо бояд вориди сомона гардем. Барои ин ба бахши логин нохун занед, гузаред ва ба воситаи нуқтачаи G+ логин, яъне ворид шудан ба воситаи почтаи худ дар Gmail, шумо вориди сомона мегардед. Почтаи худро интихоб мекунед дар равзанаи кушода шуда ва агар ки чунин иҷозат пурсад, разрешит мегӯед ва ба вориди сомона мешавад. Ҳангоми якум бор ба сомона даромадан, аккаунти ройгон ба шумо сохта мешавад. Дар ин ҷо, дар ин саҳифа бояд якчанд бахшро шумо худатон ворид созед, як маълумоти дар бораи худ шахсиро, аз ҷумла кӣ ҳастед, ба чӣ кор машғул ҳастед ва санаи таваллуд. пас аз он ки ворид сохта, агар мо дар ин ҷо интихоб кунем, мо ба чиз обуна мешавем ба ҳамин захира. Тугмачаи данро зер мекунед ва ба саҳифаи навбатӣ мегузаред. Метавонед яку як бора Start using ThinkLink-ро интихоб кунед, то ки корро сар кунед. Агар не, шумо метавонед видеои омӯзишии худи захираро тамошо кунед. Чуноне ки мебинед, якум бор вақте ки шумо вориди сомона мешавед, ягон маълумот, ягон аксҳои пештараи шумо нест, албатта, чунки якум бор шумо вориди сомона шудед. Барои оғози кор ба қисми болои сомона аҳамият диҳед. Дар он ҷо бо тугмачаи кабуди Create мавҷуд аст, онро пахш мекунед ва бахши Upload Image-ро интихоб мекунед. Яъне бо ин роҳ шумо он аксе ки шумо мехоҳед онро ба акси интерактивӣ табдил диҳед, онро интихоб мекунед аз компютери худ ва вориди сомона мекунед. ба ин акс, яъне ба ин лоиҳаи худ метавонед як ном гузоред. айни ҳол чуноне ки мебинед, мо системаи офтобӣ, системаи сайёраҳои офтобиро дида истодаем, ки ман мехоҳам онро ба акси интерактивӣ табдил диҳам. Яъне хеле осон аст, яъне ба ҳар як ин ҷурми осмонӣ номи онро мегузорем. ҳеҷ кори душвор нест. Чунон ки мебинед, барои ин кифоя аст ки бо мушак он элементро интихоб кунем. Яъне интихоб карданаш ҳам хеле осон аст. Танҳо мушакро мебаред ба ҷои лозимӣ, вай ба салибча табдил меёбад ва дар он ҷо як бо тугмачаи чапи мушак интихоб мекунед, онҷоро мезанед ва маркер, яъне пайдо мешавад он элементе ки аксро интерактивӣ мекунад. Ҳангоме ки мушакро боланд бурдед, он маълумоте ки шумо дар қисми чап ворид месозед, яъне номи ҳамин элементро, он чи ҳамон номи элемент баъд намудор мешавад. вақте ки истифодабарандагони сомонаи шумо мушакашонро болои ҳамин маркерҳо мебаранд. як ҷоизи қайд аст ки на фақат шумо метавонед дар ин ҷо матн ворид созед, балки инчунин метавонед фарз кардем линкҳо, яъне ссилкаҳо ба ягон маълумоти дигаре ки дар дигар сомона мавҷуд аст, ба он дар ин бахши махсуси link or image address ҳаст, дар он ҷо ҷойгир кунед. ва ҳангоме ки мушакро болои он элементе ки чунин маълумоти иловагӣ дар он шумо ҷойгир кардед, ҳамон маълумот пайдо мешавад. яъне айни ҳол агар ки аҳамият дода бошед, барои сайёраи Замин ман на фақат номи сайёраро ҷойгир кардам, балки инчунин суроғаи мақолаи дар бораи сайёраи Замин дар Википедияро. чӣ хеле ки мебинед, бер як бор дигар месанҷем, ҳама чӣ кор мекунад. пас бар ин тугмачаи боло share пахш мекунем онро ва ба мо имконияти паҳн кардани суроғаи ҳамин вайро медиҳад, ҳамин акси сохтаги ҳамонро. инчунин коди махсус барои дар сомона ҷойгир кардан. агар ки мо дар сомона ҷойгир кардан хоҳем, дар ин ҷо дар бахши iframe онро интихоб мекунем ва андозаи аксро, андозаеро ки ба сомонаи мувофиқ аст, онро интихоб мекунем.
мегузарем ба сомона. пас аз он ки кодро нусхабардорӣ кардем ва он коди нусхабардорӣ кардаамонро дар сомонаи худ мегузорем. ба мақолаатон ном гузоред. албатта шумо метавонед ба кадом мавзӯи дилхоҳе ки хоҳед дар он созед акси худро ва ба ғайр аз ин акс метавонад дар мақолаи шумо матни зиёд ҳам бошад. ва чуноне ки мебинед ин аст акси интерактивие ки мо сохтем. ҳар дафъае ки ба он маркерҳое ки ҳар як ҷулми осмонӣ ин аксро ишора мекунанд мушакро барем, маълумоти воридкардаи мо намудор мешавад. чӣ хеле ки мебинед барои сайёраи замин мақола дар Википедия низ намудор аст. чунин буд захираи Thinklink. Ташаккур барои диққат.